салом, номи ман Аслибек. ман дизайнер устои ороишгарии хона ҳастам. ман дар лоиҳаи имкониятҳои баробари ташкилоти дили хайрхоҳ иштирок кардам. ман аз моҳи январ то моҳи декабр таҳсил кардам. ман дар бораи менеҷмент ва нетворкинг, тиҷорат нақшаҳо, ҳуқуқи ношунавоён, чӣ тавр хулоса навиштан, барномаҳои гуногуни компютерӣ дарс омӯхтам. ва ҳамаи ин ба ман барои дар оянда ҳамчун дизайнер рушд ёфтан ёрӣ расонд. ман аллакай солҳои зиёд ҳамчун дизайнер кор мекунам ва роҳбарии дастаи дизайнерҳои кордонро ба уҳда дорам. муштариёни мо аз корҳои мо розиянд. хоҳишмандон метавонанд ба мо муроҷиат намоянд. таманно дорам ки ҳама мисли ман касб биомӯзанд. ин дар оянда ба шумо ёрӣ мерасонад.